шитобед барои гирифтани фоидаи зиёдтар бо камбикорми сифаткорм. Бо сифаткорм изофашави миқдори шир то 100% дар як шабона рӯз. ҳатман санҷиш гузаронед ва баъд хулосаи худро бароред. бисмиллоҳирраҳмонирраҳим. Ассалому алайкум дӯстони азиз, боз як бори дигар ҳамаи шумоёнро хуш омадед мегӯям ба шабакаи Молбозор. Дӯстони азиз, бо диққат гӯш кунед. Ман шахсан худам имрӯз хостам моли худамро барои шумоён ба фурӯш пешниҳод намоям. Ин моли пешниҳодшуда дӯстони азиз дар ноҳияи Бобоҷон Ғафурови ҷамоатӣ ёва қафои больнитси Соича қарор дорад. дӯстони азиз, ин моли пешниҳодшудаи ман пародаи тоза сементале ки якчанд вақт пеш аз давлати Русия омадагааст. Ин сементали пешниҳодшуда дӯстони азиз якум зой аст, яъне якум гӯсалаашро таваллуд кардагааст. гӯсалаи дарбараш буда буққачаи тоза пародаи сементал. дӯстони азиз, ба суханҳои ман эътибор диҳед. ин молҳои пешниҳодшуда бо шумораи зиёд аз давлати Русия омада буданд. дар вақти дар давлати Русия буданаш якчанд молҳо дар ҳамон давлати Русия таваллуд карда буд. ин буққача ҳам дар давлати Русия таваллуд шудагааст. чӣ хеле ки дар гӯшҳояш мебинем биркаҳои давлати Русияро дорад, яъне пеш аз бор кардан дар давлати Русия ин буққача таваллуд шудагааст. синну соли буққачаи пешкаш намуда тақрибан якуни моҳа. ин синну солашро тақрибан барои шумоён маълумот дода истодам. инак миқдори шираш дӯстони азиз аз 13 то 14 литр бо шир таъмин карда истодааст. дар вақти ҷӯшидани шир ягон хел шаттазанӣ ё хислати бад надорад, бо одам хеле аҳл аст. асос осонҷӯш, хеле мулоим. дӯстони азиз, моли пешниҳодшуда бениҳоят хурро аст ки ҳатто сершудагиашро ба гардан намегирад. ҳоло ин якум зой аст дӯстони азиз. боз калоншавиаш миқдори шираш зиёд шудан дар пеш. асос тоза пародаи сементал. гӯсалаи дарбараш буда буққача. дӯстони азиз, ба ҳар як суханҳои ман эътибор диҳед. ин суханҳои ман хеле мазмуни калон дорад. аз сабабе ки моли пешниҳодшуда бо шумораи зиёд аз давлати Русия омада буд ва инчунин якчанд боз шуморааш дар давлати Русия таваллуд карда буд, яъне ҳамроҳонаш дар давлати Русия таваллуд карда буд, мо инро аз як ферма харидорӣ кардем. шояд ин гӯсалааш бо дигар гӯсала алиш шуда бошад. дӯстони азиз, каме ба ин гӯсала ҳангоми шир хӯрданаш ғаш дорад. шояд алиш шуда бошад гӯсалааш, шояд аз они худаш бошад, мову шумоён медонем. пас аз ба ферма ворид шудан гӯсалаҳояшро алоҳида ба дигар ҷойҳои махсус шир таъмин мекунанд. дӯстони азиз, яъне аз очааш омада шир намехӯрад. шояд ин гуна бошад, шояд гӯсалааш алиш шуда бошад. дӯстони азиз, инак масъалаи нархномаашро бо диққат гӯш кунед. бо тарзи алоҳидагӣ ҳам фурӯхта мешавад. ҳар дуяш дар якҷоягӣ, яъне оча бачаро нархномааш 33500 сомон боз муомила дорад ва боз нафароне ки мехоҳанд худи очашро тарзи алоҳидагӣ, яъне худи очашро тоқа харидорӣ кардани нақша дошта бошанд, албатта нархномаи очаш 24800 сомон пешниҳод кардем. ё очашро тоқа фурӯхта мешавад, ё ки ҳар дуяшро дар якҷоягӣ фурӯхта мешавад. дӯстони азиз, ман боз такраран хотиррасон кардани ҳастам. оча бача дар якҷоягӣ 33500 сомон, худи очаш 24800 сомон. дӯстони азиз, нархномааш ман боварӣ дорам ки қиматие надорад. ҳоло ин якум зой аст. дар дуюм зой, дар сеюм зой боз миқдори шираш зиёд ҳам мешавад ва афзоиш ёфтан калоншавиаш ҳам дар пеш. асос гӯсалаи дарбараш буда буққачаи тоза пародаи сементал. маълумоти пешниҳод кардаи ман дар бораи яксар моли очабачаи сементал буд. ин моли пешниҳод шуда аз они худам аст. шумоён метавонед дар рақамҳое ки ман дар зери экран гузоштага ҳастам, ин рақамҳои шахсии худам аст. шумо метавонед бо тариқи WhatsApp ё ки прамой занг занед, боз маълумотҳои иловагиро гирифта харидорӣ намоед. дӯстони азиз, лайку подписатсияро фаромӯш накунед.